нонро зеби дастурхон, осоиштагӣ ва серию пурӣ медонанд. дар дастурхони тоҷикон нон ғизои асосӣ маҳсуб меёбад ва дар ин радиф омода намудани он низ аз бонвон лаёқати хосаро талаб мекунад. дар пухтани чандин навъи нонҳо бонвон маҳорати хешро нишон медиҳанд. ҳар як меҳмони Тоҷикистон медонад ки нону хӯроки миллии тоҷикон фарқкунанда аст. маҳорати бонвони тоҷик дар пухтани нонҳо олӣ аст. меҳр ба зиндагӣ доранд. бо дили гарм ва муҳаббати хоса паи анҷом додани корҳои рӯзгор мешитобанд. дар ватан умр ба сар бурдан худ ҳамин гуна лаззат ва оромиш дорад. касро нерӯу тавон ва дилгармӣ мебахшад. канори наздикон дар оғӯши ватан инқадар оромиш дорем. дар ин лаҳзаҳо танҳо шукрона менамоем. ҳар як лаҳзаи умр дар домони осудаи ватан хотирмон сипарӣ мешавад. модари тоҷик аз ҳама неъмати бебаҳо ҳамин осоиштагиро медонад. чӣ қадар хуш аст бӯи нони гарми нав пухта шуда ва махсусан гирдачаҳое ки бонвони рашт омода карданд. баъди пухта шудани гирдача ва албатта он ҷо ки бонвон боз пай омода намудани хасфатирҳо ҳастанд, ҳатман бояд шакароб ва ё қурутобро омода кард. кулчаву чапотӣ, нони гирдача, хасфатир ва чандин намуди нонро бонвон тайёр мекунанд. ин лаҳза шакароби обиро тайёр мекунем ва дар фасли гармо бештари нафарон ҳамин гуна шакаробро хуш доранд. хоҳиши истеъмоли шакароб пас аз пухтани нони гарм дар ҳар як нафар пайдо мешавад. ин хӯроки миллӣ тез тайёру хушхӯр ҳам ҳаст. бештари хонаводаҳо дар ин мавсим ҳафтаи чанд маротиба шакароб ё қурутоб омода мекунанд. истеъмоли шакаробу қурутоб дар табақи чӯбин ва бо қошуқи чӯбин лаззати бебаҳо дорад. дар водии рашт бошад, ӯстоҳои табақтарошу қошуқтарошро зиёд вомехӯрем. дар деҳаи нимич устод шодӣ шарипов зиндагӣ мекунад. ӯ ҳунарманди қошуқтарош аст. дар ин ноҳия ниёз ба қошуқони чӯбин зиёд аст. чӣ гуна шакаробу қурутобу чандин хӯрокҳои миллиро бетабақу қошуқ метавон тасаввур кард. махсусан баъди иҷрои корҳои пурзаҳмати саҳроӣ хоҳиши истеъмоли нони гарму шакароб пайдо мешавад. аз оне ки бо зарфҳои оҳанин мо хӯрок омода менамоем, бо қошуқи чӯбин омода намудани дилхоҳ хӯрок таъми дигар мегирад. мо аз сии касба аз раҳмати падармо омӯхтем. асосан касби авлоди мо гузаштагони мо оҳангария. лекин хай падармо ба ҳамин касб гузашт. баъди хизмати ҳарбӣ мо ҳам дар пеш шогирд шидему ҳамин касба омӯхтем. аз соли 1990 ин тараф ҳамин касба пеш бурдаистем. дар ҳамаи ҷашнураҳо иштирок мекунем. хуб хай ба мардум асосан ноҳияи рашт ҳамин қошуқи чӯбиро бисёр истифода мебаранд. асlan
мо ичсора аз чӯби бе дарахтое ки ҳосилхез нестанд, баъд мана чормағзҳое ки аз ҳосил мондагиянд аз ҳамин чизо тиёр мекунем. ина мисол инаи кафлези калонай барои дар тарафи мо ака мекунанд кашк. намедонам дар дигар минтақаҳо чӣ мегӯянд, дар минтақаи мо кашк мегӯянд, шаб то пигаира ба ҳамин мекуванаш. хуб ана мисол ин қошуқҳо хаб барои отала, барои дигар авқотҳое ки ба қошуқҳо мехӯранд. анаи қошуқҳои кӯдакона ҳам барои кӯдакҳо. хеле ки мегӯянд ки ҳунар омӯз ки аз ҳунармандӣ дар кушоӣ кунина дар бандӣ. мо ҳамин ҳунарро омӯхтем. ба ғайр аз он ки омӯзгор ҳастем, баъди кор мо ба ҳамин касб машғул мешем. зиндагӣ пеш рафтааст, хуб гузаштааст. ягон камбудию костӣ нест. ифтихори мо ҳунармандое ки соли 2019-2021 ҷаноби олӣ пешвои миллат президенти муҳтарами мо эмомалӣ раҳмон соли рушди деҳоти сайёҳӣ соли ҳунармандо эълон кардааст. мо бисёр хусанд шудем, махсусан дастгирии ҳунармандо. имрӯз моро ҳунармандоро ҳамаи имкониятро доданд фақат барои кор кардан. барои ҳамин мо ҳамин касба авлодан пеш бурдаистем. мана имрӯз писарчам Муҳаммадфарид синфи даҳумда мехона, акн шогирдам ҳамуа. мо инам чӯба тиёр мекунем. ана мисол барои шогирдо инаи қолаба. масалан нами чӯра ки тирошида суфта кардӣ, ина қолаба ҳамин хел мемонад. қолаба мемонем. ручка қатӣ гирча хат мекашем. ина ҳамин хел хат мекашем. ина ҳамин хел хатш ки кашидем, дигар шогирд азоб намекаша. ҳамин мувофиқи ҳамин хати кашидагӣ тирошидан мегирад. қошуқтарошӣ бо мурури замон мавқеи худро кам накардааст. бештари устоҳои табақтарош боз қошуқ низ метарошанд. аммо Шодӣ Шарипов танҳо қошуқ омода мекунад. ба гуфтаи ӯ талабот ба қошуқ хело ҳам зиёд аст. ҳар яке ҳунари худро дорад. хурсандибахш он аст ки дар ҳар як деҳа як ҳунармандро метавон дарёфт. ба суруғаи ҳунармандонро дастрас намудан хело ҳам осон аст. ҳамин аст қадр ва манзалати ҳунарманд. ана ки мисол ина ҳамин чӯба барое ки як қошуқ не ҳамин мисол дита исроф наша, мисол чӯб бекор накуне. мана мисол аи тараф ара мекунем. ина бо аи тараф ара мекунем.
که از همه جای نزدیکترین تیشه‌زنی اینجا. اگر تیشه کمتر سخت بروه اینجا بزنه در تریش نمیفهمی. بعد خوب میشه میفهمی که بر وقت تیشه زده است کپونده است اینجا. قاشق بیکار مهنت. برای همین شو کار نزدیک احتیاط کردن در کار در وقت تیشه زدن. وقتا تیار شدن قاشقه من که درون ایره کوفتن دستشه من مثال از هر طرف آهسته آهسته تراشیدن در کار که باریک شود. دیگر کاری دیگر نداره، فقط همین تراشیدن. اگر از پگاه تو بگاهی را مثال کار کنی ممکن است که 10-12 تا تراشیدن. شخصی هنرمند شیفته هنر می شود. خستگی آنها در همین لحظه ها رفت می گردد. دلداده هنر و صادق کار خویشند. در برابر دیگر هنرها زنان و دختران در رشت به کاکل بافی نیز میل دارند. این هنر در فرصت زیادی تاریخ میان بانوان تاجیک رایج است. در این فاصله وقت هر یک دختری تاجیک خواهش آرا دادن موی خویش را با کاکل نموده است. کاکل را دختران با لباس ملی بیشتر در جشنها به بر می کنند. در رشته‌ها مهره‌های گوناگون رنگ را مثال نقش‌های زیبا کناری هم می چینند. از رشته‌های زیاد به شکل موی کاکل می آفرند. بافتن کاکل در موی باشد شکل خاص خود را دارد.
ин ҳунари бонуи тоҷик аст ки ҳар куҷое нақши хешро мегузорад. барои ороиш ҳар гуна ҳунарро истифода мебаранд то зебоии бешро духтарон насиб гарданд. ҳар як ҳунар ҷойгоҳи худро дорад. дар ҳама давру замон ҳунарҳои миллӣ бо шакли хос ҳифз мешаванд. бо гузашти солҳо ҳунармандон ба эҷоди ҳар як ҳунар навгонии ворид месозанд. ин ҳам бошад барои ривоҷу равнақ бахшидан ба ҳунарҳост. хуш аст ки духтарон ба ҳунарҳо майл доранд. омӯзиши ҳар як ҳунар диққати онҳоро ҷалб менамояд. давра ба давра ҳунарҳои миллӣ миёни мардум маҳбубияти бештарро пайдо мекунад. ҷолибияти табиати Тоҷикистонро бубинед бинандагони азиз. мо айни ҳол ки дар мавзеи хеле ҳам зебои ҳоит дар ин минтақаи ноҳияи Рашт қарор дорем. каме пештар инҷо офтоб нурпошӣ мекард ва ҳоло бошад борон меборад ва ҷолибияти табиати Тоҷикистон ҳам дар ҳамин аст, дар офтоб, дар борон ва дар ҳамин дашту даманҳои сабзпӯш. ва бубинед ки ин шаршараҳоро аз дили кӯҳсорон бо ҳазорон дилрабоӣ бо ҳазорон шикебоӣ ба замин меоянд ва моро ин даштҳои сабзпӯш ҳамеша ба худ ҷалб мекунад. ва агар мо хоҳем ки аз ин зебоиҳо лаззат бибарем, ҳатман бояд дар мавсим сайри ин мавзеъҳо кунем ва ҳамеша мегӯем ки шукри табиати беназират Тоҷикистон. дар водии Рашт гӯё акнун баҳор омадааст. ҳама ҷо сабзу хӯрам ва пур аз гулу гиёҳҳои зебои табиӣ. ҳар як минтақаи Тоҷикистон аз якдигар фарқкунанда аст. дар як мавзеъ барвақттар баҳор меояд, дар дигар гӯшааш бошад. бо омадани тобистон ҳоло ҳам гулу гиёҳ, сабзаҳои баҳориро мушоҳида менамоем. айнан ҳамин баҳор ҳоло дар Рашт аст. дар ин манзараи зебо мо наметавонем аз зебоии кӯҳу даштҳо, чашмаву дарёҳои равон, гулу гиёҳҳои наврустаи табиӣ сухан нагӯем. сайёҳон бо омадан дар кишвари мо бештар метавонанд ба сайёҳати кӯҳнавардӣ, экологӣ, сайругаштӣ машғул шаванд. ин аз ҳама намуди маъмулу дилхоҳи сайёҳӣ маҳсуб меёбад. бештари сайёҳон ба Тоҷикистон барои ҳамин намудҳои сайёҳат меоянд. соатҳо пиёда дар ин табиати зебо роҳ мераванд. дил ба ин мавзеъҳо мебанданд. ҷои истироҳат, ҷои сайёҳат. лаҳзаи дигар бошад, аз обҳои равону ҷонфизои диёр лаззат мебаранд. дил набастан ба ин мавзеъҳо наметавон. беихтиёр шайдои ин зебоиҳо мешавем. бузургии табиат ва қудрати офариниш дар ин лаҳзаҳо моро бештар ба ҳайрат мегузорад. табиат дар ҳар гӯшае ранги тозаи хешро дорад.
мо ба ҷамоати деҳоти ҳиҷбурак деҳаи шамар меравем. мардуми маҳал табиати ин мавзеъро хело ҳам ҷолиб тасвир карданд. аслан ба ҳар як минтақае ки равон мегардем, аз сокинон пурсон мешавем ки чӣ манзараҳову чӣ ҷолибият дорад он ҷо. оҳо, бубинед ин манзараро. ҳеҷ бовар надоштам ки дар миёни ин деҳаҳо кӯли зебое ҷойгир аст. мафтункунанда. оби кӯл ранги кабудро медиҳад. софу зулол аст. манзараи гирду атроф бошад. тасхиркунанда. гулу сабзаҳо ба атрофи кӯл зебоии дигарро зам намуданд. вақте кас дар ин мавзеъ қарор мегирад, он қадар мафтуни ин манзара мегардад ки ба мӯъҷизаҳои табиат офарин мехонад. оби кӯл аз ҳисоби чашмаҳост. оби поки нӯшокист. мардуми бештари деҳаҳо аз ин об истифода мебаранд. ин мавзеъ барои бунёди инфрасохтори сайёҳӣ басо ҳам муфид аст. агар дар гӯшаҳои кӯл иншооти хурди истироҳатӣ, ошхона ва дигар иншооти ҷолиби сайёҳиро бунёд намоянд, ин мавзеъ ба хатсайри сайёҳӣ дар Рашт ворид гардад, меҳмонон бо хоҳиши зиёд ба тамошои ин мавзеъ меоянд. аслан барои сайёҳро ҷалб намудан чандин мавзеъи ҷолибро метавон пешниҳод кард. ҷое як ҳунари ҷолиби минтақа, ҷои дигар хӯроки маъмул ва даҳҳо андешаи солиму созандаро метавон истифода бурд. чӣ қадар зебост ҳар пораи Тоҷикистон. чӣ қадар мавзеъҳои ҷолиб дорад. ба ҳар гӯшаи кишвар сафар намоем, мавзеъҳои зеборо мебинем ки кас ба ҳайрат меояд. бале, мавзеъҳои зиёде вуҷуд дорад ки ҳанӯз касе аз ҳастиаш хабардор нест. барои ошно гаштан ба ҳар гӯшаи Тоҷикистон вақт ҳамеша камӣ мекунад. дар дил муҳаббати ватан ба ҳар гӯшаи сафар менамоем. дар Рашт кӯҳу пуштаҳои сабз дар ин мавсим зиёд ба назар мерасанд. вақте ба ҷониби мавзеъи ҳиҷборак равон мешавем, моро бештар ин мавзеъ ба худ ҷалб менамояд. аз маркази ноҳия 18 километр роҳро дар бар мегирад. бештари роҳ тариқи нақлиёт, баъдан идомаи роҳро бояд пиёда тай созем. яъне ин хатсайре ки мо интихоб кардаем, беш аз 3 километр роҳро пиёда меравем. сайругашт дар ин табиат албатта бебаҳост. дар ин мавсим тармаҳо об мешаванду ба поён мешоранд ва роҳи мо ҳамин гуна аст. ҷое болои сабзаву ҷои дигар болои тармаҳо роҳ бояд рафт. гузашт намудан аз ҷӯю дарёчаҳо. дар ин лаҳзаҳо эҳтиёт бояд намуд. ин тармаҳо тамоми сол ҳамин гуна ҳамин ҷо боқӣ мемонанд, зеро дар масоҳати зиёд ва андозаи бузург доман паҳн карданд. ҳар сабзаву санги ватан бароямон азиз аст. ҳамин гуна табиати ҷолиб дорад Тоҷикистон. дар роҳ зиёдтар ба шаршараҳо вомехӯрем. аз даштҳо мешоранд. хеле зебоянд. чӣ қадар хуш ҳастем мо дар дараи ҳиҷбораки ноҳияи Рашт қарор дорем. ва дар ин мавзеъ зиёдтар аз он хушҳол гаштем ки дар ин мавсим тамоми дашту даманҳо пур аз чукрӣ, пур аз торон аст. дар бештари минтақаҳои кишвар мавсими чукриву торон, ров, замбуруғ, кайҳо ба охир расидааст. аммо дар водии Рашт то ҳол дар кӯҳҳо ин растаниҳои шифобахшро вомехӯрем. тамоми даштҳо пур аз чукриву торон аст. ҳанӯз дар оғози сайругашт бӯи ров ва гулу гиёҳҳои табиӣ ба димоғ мерасид ва нафароне ки хусусиятҳои шифобахшии гиёҳҳоро медонанд, аз ин фурсат истифода мебаранд. гиёҳҳоро ҷамъоварӣ намуда мехушконанд ва ҳангоми зарурат ҷӯшобаи онро истеъмол мекунанд. ин гиёҳҳоро ба таври лозима бояд истифода бурд, зеро ганҷҳои беназири диёри мост. обҳои равони диёр бошад, моро ба ҷаҳон маъруф намудааст. дар худи як мавзеъе ки мо соати чанд сайругашт намудем, чашмаҳои зиёд, шаршараҳо, кӯлро вохӯрдем. мо лаҳзаи дар оғӯши табиат, дар боду ҳавои тоза, рӯи сангу хоку гилу сабзаву барфу тармаҳо роҳ рафтем.
дар оғӯши ватан чун канори модари мушфиқ дур аз ҳама газандҳо осудаву ором сайру гашт менамоем. мо ба ҳар пораи хоки ватан дил мебандем. аз имкониятҳои сайёҳии диёр хушҳол мешавем. агар сафари шумо ба Рашт рост омад, ба ин манзараҳои зебо ба тамошо бароед. як рӯзи худро ба сайри табиати ин мавзеъ бубахшед. пушаймон намешавед. мо дар як барнома инқадар мавзеъҳои ҷолибро мушоҳида намудем. шумо шояд бештар мавзеъҳои касбнодидаро кашф намоед. аз ин мавсим ҳатман истифода бубаред, зеро ҳеҷ саёҳати беҳтар дар ватан миёни ганҷу неъматҳои бузургаш нахоҳад буд.